аҳолии Ҳиндустон аз Чин пешгузашта ба сераҳолитарин кишвари ҷаҳон табдил ёфтааст, навиштааст Market Watch дар такя ба таҳлили худ дар бораи пешгӯиҳои Созмони Милали Муттаҳид. Тибқи маълумоти Созмони мустақили World Population Review то 17 апрел дар ин кишвар 1 миллиарду 425 миллиону 937 ҳазору 441 нафар зиндагӣ мекунанд, дар ҳоле ки аҳолии Чин 1 миллиарду 425 миллиону 744 ҳазору 8 нафар мебошанд. Market Watch қайд кардааст ки Ҳиндустон на танҳо аз рӯи миқдор, балки аз рӯи таркиби аҳолӣ дорои потенсиали бузурги иқтисодӣ мебошад. Дар ин кишвар ба ҳар 100 нафар аҳолии қобили кор 47 нафар маъюброс меояд, дар ҳоле ки 25 сол пеш шумораи маъюбон 68 нафар буд. То соли 2048 ин таносуб ба 45 адад коҳиш ёфта, кишвар дар феҳристи кишварҳои дорои арзишҳои пасттарини ин нишондиҳанда аз 43 ба 23 мебарояд. Нашрия инро бартарии бузург барои Ҳиндустон номидааст. Дар Чин ба ҳар 100 нафари қобили кор 45 нафар ғайри қобили коррост меояд, аммо пас аз 25 сол ин рақам ба 68 нафар мерасад.